салом дӯстон, инак ширкати дорувори софсавдо тахфифи солинавии худро оғоз намуд. Барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувори софсавдо муроҷиат кунед. Барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти софсавдору истифода баред. Рақамҳо дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. Шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. мо имрӯз дар атрофи як мавзӯъ камтар суҳбат мегзаронем, яъне ки дар моҳи январ чанд парвоз аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия муқаррар шудагиай. ҳозир ба шумо мефаҳмонем, бо диққат то охири видеоро тамошо кунед. Бародарони азиз, як чизи дигаро ногуфта намона ки мо як видео карда будем ва оиди парвоз аз Тошканд ба Душанбе суҳбат кардагӣ будем, вале чандин нафаро савол доданд ки оё марзҳошам кушода шудагӣ ҳаста ё ки оё и парвозҳо чартерӣ ҳастанд ё ки парвозҳои мунтазам. Не, бародарони азиз, мутаассифона марзҳошон кушода шудагӣ нестанд ва и парвозҳоро ҳам парвозҳои мунтазам нестанд аз Узбекистон ба Тоҷикистон ё ки аз Тоҷикистон ба Узбекистон, ё парвозҳои чартерӣ ҳам, бародарони азиз. ва дар ин суҳбат раиси авиатсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар як ҷаласаи худаш қайд кард ки шояд парвозҳои доимӣ байни ҷумҳурии Узбекистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ карда аз моҳи март барқарор шаванд. дар моҳи январ ҳар ҳафтае 3 ширкати ҳавопаймоӣ парвозҳо муқаррар кардагӣ ҳастанд аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия, ки яке аз ин ширкатҳо Уральский авиалиния мебошад, ки ҳар ҳафтае 20 парвози чартерӣ аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия муқаррар кардагӣ ҳастанд. ва ногуфта намонад ки дар ин парвозҳо шахсиятҳое сафар карда метавонанд ки онҳо асоси рафтан доранд. мо асосҳои рафтана дар чандин видеоҳо номбар кардагӣ ҳастем. ҳамун шахсиятҳо метавонанд ки дар ин парвозҳо аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия сафар кунанд. парвозҳо аз куҷо ба куҷо ва кадом рӯзҳо муқаррар шудагианд ҳозир ба шумо мехонем. парвозҳо бо ширкати ҳавопаймоӣ Уральский авиалиния аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Душанбе Жуковский ҳар ҳафтае як бор рӯзи якшанбе. Душанбе Казан ҳар ҳафтае як бор рӯзи душанбе. Душанбе Красноярск ҳар ҳафтае як маротиба рӯзи душанбе. Душанбе Самара ҳар ҳафтае як бор рӯзи сешанбе. Душанбе Санкт-Петербург ҳар ҳафтае як маротиба рӯзҳои сешанбе. Душанбе Ростов ҳар ҳафтае як маротиба рӯзҳои душанбе. ва боз Душанбе Уфа ҳар ҳафтае як маротиба рӯзҳои душанбе. ва Душанбе Новосибирск ҳар ҳафтае як маротиба рӯзҳои душанбе. Хуҷанд Жуковский ҳар ҳафта як бор рӯзҳои душанбе. Хуҷанд Красноярск ҳар ҳафтае як маротиба рӯзҳои душанбе. ва боз Хуҷанд Самара ҳар ҳафта як бор рӯзҳои душанбе. ва боз Хуҷанд Санкт-Петербург ҳар ҳафта як маротиба рӯзҳои ҷумъа. Хуҷанд Ростов ҳар ҳафтае як маротиба рӯзҳои панҷшанбе. ва боз Хуҷанд Казан ҳар ҳафтае як маротиба рӯзҳои шанбе. Кулоб Жуковский ҳар ҳафтае як маротиба рӯзҳои якшанбе. ва Кулоб Домодедово ҳар ҳафтае як маротиба рӯзҳои шанбе. ва боз Кулоб Санкт-Петербург ҳар ҳафтае як маротиба рӯзҳои ҷумъа. ва ғайр аз ширкати ҳавопаймоии Уральский авиалиния, ширкатҳои Ютер ва Эсҳав ҳар ҳафтае як бор парвозҳои чартерӣ ба Федератсияи Россия анҷом медиҳанд. Ютер аз Душанбе ҳар ҳафта як парвоз ба Москва дар рӯзҳои шанбе ва ширкати ҳавопаймоии Эсҳав бошад дар масири Душанбе Новосибирск рӯзҳои панҷшанбе дар як ҳафта парвоз анҷом хоҳад дод. бародарони азиз, мо ба шумо фаҳмондем ки ҳар ҳафтае ширкатҳои ҳавопаймоии Уральский авиалиния, Ютер ва Эсҳав, ки ширкатҳои ҳавоии Русия мебошанд, аз шаҳри Душанбе, аз Хуҷанд ва аз Кулоб дар як ҳафта як маротиба парвозҳо
муқаррар кардагиянд ва ҳар касе ки агар нафаҳмида боша хоҳиш мекунем як бори дига видеоро тамошо кунен аз аввал. мо рӯзҳоша гуфтагӣ ҳастем ки дар кадом рӯз бо кадом ширкат аз куҷо ба Федератсияи Россия парвоз муқаррар шудагӣ ҳастай. Ва ногуфта намонад ки танҳо рӯзҳоеро ки мо номбар кардем, аз шаҳрҳое ки мо номбар кардем, танҳо дар ҳамун рӯзҳо парвозҳо муқаррар гардидагиянд. Як бори дига хотиррасон мекунем ки барои ин парвозҳо хитона ба қайд гирифтан ё чипта харидан шумо бояд ягон асоси рафтан дошта бошед. Асос ки дошта бошед, бо ҳамин ширкатҳо аз ҳамин ҷоҳои номбар кардагии мо метавонед ки бе ягон монеагӣ парвоз карда биравед ба Россия. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Садои ошиқ нависад: салому алайкум бародарҳо, ҳамин канали мара дастгирӣ кунен, илтимос подписатсия кунен, бахшиши калон. Бародарҳо бидроен канали наи нафарда подписатсия кунен ва дастгириш кунен. Прикол ғарибон нависад: салому алайкум ако, роҳи Қазоқистон ва Русия кай мекушоянд? роҳҳои Қазоқистон ва Русия аллакай байни шаҳрвандои дохилии худаш кушода ҳастай, лекин мутаассифона дар иҷа наметавонанд ки шаҳрвандои хориҷӣ рафту омад кунанд. Мисол мегирем, агар шумо наметавонед ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Қазоқистон сафар кунед ва баъдан аз Қазоқистон ба Россия. ҳар куҷое ки марзҳои худша ё парвозҳои худша барқарор кардагиай, вай танҳо барои шаҳрвандои дохилии ҳамон кишварай. ғарибӣ про нависад: акай Сорбон, ту дига кор надорӣ, ҳамихели гапҳоро гап мезанӣ. Як барномае кун ки мардуми ғариб тамошо кунанд, хирсанд шаванд. Бародари азиз, моро ҳам кӯшиш мекунем ки хабарҳои хуб ба шумо бирасонем, лекин мутаассифона чӣ хабаре ки ба мо дастрас мешава, мо ҳамура пешкаш мегардонем. ин чиза мо ба назар намегирем ки мақсад мо одаморо хирсанд мекунем ё зиқ мекунем, барое ки хабарҳои заруриянд ва донистани шахсиятҳое ки моро тамошо мекунанд донистаншон зарурай. Қосимова нависад: салом ака, через Узбекистон Москва равем, мешава ё ин ки не? Намешава мутаассифона. Убайдулло Бодаков нависад: иншааллоҳ оҳиста оҳиста ҳамаш хуб мешавад. Зинда боши Рустами Эмомалӣ. Иншааллоҳ ки боз ҳам аида беҳбудӣ ва ободӣ зиёдтар мешава. Моро ҳам умедворем. Некрузҷон нависад: статъятиян ҳамитариҳода чандта хонаҳо вайрон шудесай айрӯи ҳамихели занакҳо. Яъне ки и дар бораи видеои динангии мо гуфтагиай, мо дирӯз дар бораи шахсиятҳои гап задем ки ваё манзили истиқоматии худшона табдил метиҳанд ба фоҳишахона. Яъне ки занҷалобӣ гуфта мо дар ҳамин бора як мавзӯъ кардем ва и бародар гуфтае ки ҳамиёра статъятиян, яъне дар назар дора ки ҳамвора срок тиян гуфтагиай. Албатта ки қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ ин гуна шахсиятҳое ки даст ба ин корҳо мезананд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд ва ин шахсиятҳое ки ба ин кирдорҳо даст мезананд мутобиқи қонунгузории кодекси ҷиноятӣ моддаи 239 дар қисми аввалаш нисбати ин гуна шахсиятҳо аз 1000 то 2000 нишондиҳанда ҷарима таъин карда мешавад ва дар ҳолати пардохт накардани ҷарима 5 сол аз озодӣ маҳрум карда мешаванд. Кев нависад: салом бародари азиз, ман гражданини Россия, як тоқа паспорти Россия дорам. Тоҷикистон рафта метавонам ё ин ки не? Албатта ки метавонӣ, зеро ки дар иҷа хешовандони ту, падару модари ту, ҳамсари ту мумкин ҳамиё дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ва шаҳрвандии Россияро надоранд. Ту ба воситаи ин нафаро метавонӣ ки ба Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шавӣ. Агаста нависад: рута сафед карда ин қонунҳо барои камбағалу бечораҳояй. Бародари азиз, ин қонунҳо барои камбағалон нестай. Қонун амал дора, лекин ура талаб кардан дар корай. Агар ки қонуна талаб накардӣ, баъд ҳамихели фикрода миёи оқибат мерасӣ. Ғарибон Тиҷей нависад: салом алайкум брат, дар бораи парвозҳои моҳи январ ягон гап чап нест кушода мешаванд ё чартерия неста ягон гап хабар. Бародари азиз, дар аввали видео мо оиди ҳамин суҳбат кардем ва ҳамаша фаҳмондем ки дар моҳи январ чӣ гуна парвозҳо ва ба кадом ширкатҳо парвоз муқаррар шудагиай. Ҳакимзода нависад: ассалому алайкум брат, ами ҷанг мешавад. Яке дар ҳолати ҷанг нохост мезани амура мемра ё мисол ягон корчаш мезани ами мемра чӣ намуд ҷавобгарӣ мешавад? Ту дар баъзе видеоҳо моддаи 237 бисёр хулиганӣ мегӯӣ, а вақте ки корчаш бизани бимра ин чӣ намуд мешавад? Ҳамира камтар мефаҳмондӣ.
албатта ки мо дар бораи моддаи 237 чандин маротиба ба шумо фаҳмондагӣ ҳастем. Моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ дар бораи авбошӣ омадагиаст. яъне ки дар бораи авбошӣ гуфтан мо ҳамин чизҳоро дар назар дорем ки ҷанг мекунанд. мисол ё ки дуюм қисмша мегирем ё сеюм қисмша мегирем, дар ҳолати ҷангшон, дар вақти ҷангшон предметҳои истифода мебаранд ки ба монанди силоҳай. мисол мегирем ҳамин корчаи гуфтагии ту предмете аст ки ӯро дар қонун ба монанди силоҳ предмет ном мебаранд. ва дар ҳолате ки агар ту ҷанг мекунӣ ӯро корча мезанӣ вай мемра, дар ин ҳолат аллакай ба моддаи одамкушӣ ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. яъне ки моддаи одамкушӣ дар кодекси ҷиноятӣ моддаи 104 омадагиай ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар дошта бошед, дар поёни ҳамин видео ё ки дар инстаграми ман обуна шида саволои худтонро равон кунед. дар канали Юрист TJ подписатсия кардана фаромӯш намекунед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.